салом дӯстони азиз, мо мехоҳем бо шумо имрӯз ан ҳамин хел як сосиска дар тестро тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин ба мо лозим аст сосиска 12 дона, 1 дона тухм, равған, шир, намак, камакак шакар ва разрехителу орд. Дар аввал мо ҳама маҳсулотҳоро меандозем. тухм, равған ва ширу разрехителу намаку ҳамаашро меандозем. нағзакак якҷоя мекунем. пас он ордро меандозему хамирашро тайёр мекунем. хело бомазза хрустяшӣ меояд, ҳатман тайёр кунед. ба кӯдакҳо хело маъқул мешавад. раҳмат дӯстони азиз, ки бо мо ҳастед. моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. раҳмат барои дастгириётон. ва ногуфта намонад пага конкурси торти мо ба итмом мерасад. Дар эфир мо ҷамъбаст мекунем конкурсро. ан ҳамин хел ки хамир тайёр шуд, дар пишивои пилонка мегирем, ба муддати 10 дақиқа мегузорем. дар ин ҷо бошад сосискаҳоро бо ҳамин шакл реза мекунем. бо ин ҳамин шакл реза мекунем. камхарҷ, осон, ҳатман тайёр кунед. ҳамин хел реза карда шидем. аллакай 10 минут гузаштааст. дар ин ҷо метавонем хамирро тунук кунем. мехоҳед ба шакли гирд, мехоҳед ба шакли чоркунҷа. ҷудо кунед. ва дар ин ҷо ҳамин хел як бо пиёла хостам хеле нишон битиҳем. аз сабабе ки камтар калонтар аст бо пиёла, метавонем ба ду қисм ҷудо кунему. ҳамин хел ба пиёла кардам. шакли гирди хушрӯ меояд ва хело калон асти. ва нимашро аз ҳамин пиёла кардам бо пиёла. ними дигарашро бо шакли чоркунҷа буридам. ҳамин хел аз байн дута кардам. ҳамин хел бо ҳамин шакл мепечонем. нағзакаки сосиска дар дарунаш бимонад. албатта ки сосиска ба забони тоҷикӣ ҳасибча мешавад ва бисёре аз мо намедонем. аз ҳамин сабаб ма ҳамин хел мегӯям сосиска, ки ҳама фаҳмад. ҳамин хел дигарашро чоркунҷа кардам. ва чоркунҷааш хеле осон аст печониданаш. майдаам бошад, анам хеле мегирӣ. хамири хело худашро мепардояд дар аввак. ва ҳамин хел бо ҳамин шакл мепечонем. ҳамин хел ҳамаашро печондам. дар ин ҷо мехоҳам бирён кунам.
дар инҷо аллакай бирён мекунем. руған на он қадар гарм будааст, гарму на он қадар. ва то сурх шуданаш ҳар ду тарафашро бирён мекунем. ана ҳамин хел сурхак омад. ана ҳамин хел дуюмашам пухт. бардоштем ана ҳамин хел ба ҳама иштиёи таом ҳатман ки тайёр кунед. ана ҳамин хел хрустяшяй резонакай. хайр дӯстони азиз, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳдори ҳамаи шумо.